Салом алейкум бургер ҳаматонда шумотон бахар бошед. Салом алейкум мардум. Чӯ кардем шумо тамом тамошо кардед. Ин видео кан барои YouTube да мепартоем ба хотири он ки имрӯз як рӯзе ҳаст ки ин рӯз не только ба дастгирӣ яке қадар наздикват навиё. Ин рӯз як рӯзе ҳаст ки не только ин рӯза мо ё махрам тоқа ёки компания Реалфон худаш ба ҳамин рӯза расида. Ин ҳама ба дастгирии шумо, ба дастгирии ҳамин командаe ки ҳозир шумо дар пишти инҷа ки дидесен. ҳамин команда хати расида. Ин братан ҳастан ин дутаи ма. Одилҷон, Умедҷон, Отаве, ин ки Шуҳра, Ҳусейн, якаса. Ин Усмонҷон, бо якчанд бачаҳои дигар буданд ки инҷа хизмат кардан ва ҳамиҳо хати ҳамин команда буданд, ҳамин клиентҳо буданд ки магазини Реалфон, компанияи Реалфон яксола шид. Имрӯз 17 сентябр соли 2024, як сол пеш мо магазина кушода будем. Ҳамин бренд як сол пеш пайдо шида буд. ва имрӯз боша аллакай бо ҳамин қадар меҳнатҳои бо ҳамин қадар масъала дастгириҳои клиентҳо компанияи Реалфон имрӯз яксола шид. Раҳмат калом ки шумо ҳастен. Умедворам қати шумо ҳамроҳи ҳамин команда худо хоҳад бо 10 солагиша 100 солагиша бо ҳамин дарши ҷашн гирифта рафта мегем. Раҳмат калом ба ҳаматон. Реалфон худ ба худ Реалфон шидагӣ нест. Реалфона шумову мо Реалфон кардагем. Раҳмат калом барои ҳама. Ва агар ки худ аввал қатимо бошӣ, дар комментария барои худ ягон чӣ навис. Ягон комментария партош. То ки будонем ки тарам қатимои. Ҳаматонам раҳмат калом, худамнам имина. Раҳмат калом худамда. Хоб. Агар ки агар хоҳед ки да диюм сола шумо масъалан номи хитам бигирам акай Сайвали, акай Қутбиддин, акай Раҷабали, акай Сафар. Номои хитам дар видеои дигари ёки дар дусолагӣ ҳам бигирам. Мехон нависен дар комментария. Акай Равшан худам дахл дорад. Апай Замира, апай Муниса ҳама дахл дорад. Ба ҳамин ҳисоб файна биён акиш мекунем. ҳозир ҳама як торта ман намебурам. Торта навбад хати якас мебинем марамал ҷон худ якта торта бир як кусок як тараф то бир як тараф якас мебинем. Хоб агар шумо торхини омадан хоҳед мебинед инҷа торхини лекин торт тамом меша торза ва инҷа чи аст шаворма дорем як тараф то бир инҷа шаворма дорем шаворма мехӯрам бе сурат бигирем гуфтам зен биё сурат бигир вақто биё биёма ина брат қисмат торт дигар торт бибир о трам бибир инҷаш бирянги. Хоб дӯстои азиз миннатдорем. Раҳмат ки шумо масалан видеоро тамошо кардесену. Ай сатини падаркои шумо падаркои шумо касе ки ай магазин мо телефон харидор мекунед падаркоро соҳиб мешавад. Ина падарко ҳоер банаки 10,000 мача 20,000 мача калонка шамонти як мучинка магазин телефон мехаридо ҳамаш ҳастад. Як солагиша. Хоб ана як гавуҷа мегирем мепартоем. Усмонҷо ҳамон дара бутин. Хоб ини як гавуҷа мегирем мепартоем як дига нест. Ҷака магазини Реалфон 2 солаги да қаданона худо хоҳад ина 2. Ҷака 2 солагиш мера опа имрӯз уҷа тайёр айда. Ина худо хоҳад ира акай Сайдвали соли дига хизм меёд мекини шаф. Фаҳмидӣ? Ина иҷо рӯзада мегем то соли дигара. Раҳмат калом. Хоб Усмонҷон биё марама. Ман монаишо хона мебарам. Шумо тарафи колцентр шабо бирен? Тарафи колцентр. Ҳар як қисм барои чиз бибире. Биё Ҳусейнҷон. Хоб. Яке продавец. Биё Отабе қав. Биё Отабе ти қабиди. Боҷа кё? Ина Отабе года успет кард. Ина год Бамурҷон давай. Ҳусейн бой. Ин бача хизмат каста. Касе ки мисол ай магазини мо билет мехарад барои паридан бача. Ин худаш то қабл нашам нишон дод. Реал. Гап нест. Реал. Хоб ина ки гӯ раис кард бику. Айус гир. Айус. Та айус биги Ҳусейн ду тақсим мешавад. Хоб ана ин тараф мимуд ибрашка ини бача ки масъал хизмат каста. Ин полни видеоро ҳамин заиста. Хоб, раҳмат калом ҳаматонда. Хай, барои иштирокатон адена раҳмат. Раҳмат ки ҳастен. Раҳмат ки масалан миқадар дабар мену командаи Реалфон миқадар калон шуда. Барои ки як сол пеш ҳамин рӯз мо кушода будем, ростига дар магазин як нафар буд. Додарам буд инҷа, продавец кор мекард, ман худам будам. Дига ҳеҷ кас набуд. Имрӯз шуда 7 кас. Инҷа 8 кас дар инҷа. Худо хоҳад то соли дига дим солаш мумкин мо ҳаракат мекунем ки ира бо 1 баробар, 2 баробар зиёд кунем. Раҳмат калом баратон. Ягон чӣ гуфтаем бошем Усмонҷон, марамат. Гӯштон дорем Ҳусейнҷон.
چقدر آخر کمانده کمان مخولای تا گاب نیسته اوتابک 100% پیش رای میخوام رحمت نصیب انشالله رئیس تاجیکستان با پیش در روزای نقص در روزای نقص عادل جان بعد بار هم یک بوده تا یک گپ برابر شود خدا خواهد انشالله رحمت که الله همتون دا خدا نتیجه کنین قد شما کمانده ای ریال